салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Аммо баъд саломи дуруди бепоён ба тамошобинони азиз ва касоне ки моро тамошо мекунеду ва пайваста шуда бозам моро тамошо мекунед. Инак хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ҳамдиёрони азиз, срочно бародаро, як дона канали фурӯшӣ дорем. 2700 дона подписчик дора, монетизация дора, сабшество дора, ана эфирушки шудай, спонсорство дора, сами главни суперчат дора, супер стикер дора. Канал ай ҳамаи функсиё бо хабарай бародарҷоно, коротки видео дора, короче ҳама чи дора. Канал $10 кор кардагиай. фаромӯш накунед ки канал $10 кор кардагиай, зиёдаи $10 пашти. Ана каналамо срочно мефурӯшем бародарҷоно. Нархи канал 28000 рубли Россия. видео табу парту ай канал суми нағза биги боқи ҳама тахилова нигаҳбон боша. касонеде ки канал дар корай ҳами канал хоҳишмандум ки дар номерои экрандида муроҷиат кунен. имо ватсап шудагем бародаро, ҳатман ба шуморо хизмат мерасонем. касоне ки блогерера мефаҳмен, мехоҳем ки ютуб сум кор кунен, пас ҳамин видео барои шумоe. агар ки тамбал боши ютуб сум кор карда натони, пас и видеоро пропустид ки и видео барои тинеста, и барои избрани одамое мисли мо шумоғори бародарон хорон азиз. лайка меҷиқем, да канал обуна шуданро фаромӯш намекунем. касонеде ки канал дар корай ҳатман занг мезанем. боқи тансиҳату хуб рафтор бошен то видеои оянда бо мо бимонед.